Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз барои шумо вохӯрии рӯбарои метро Люблино бо Игор Шведро пешкаш мекунем. Имрӯз дар YouTube канали Hype Fighting ки роҳбараш Асаб Тамаев ва Альфредо мебошад, дар пресс-конференсияи навбатӣ худашон ҷанговари тоҷик Саймумин Мадиев бо лақаби метро Люблино работаем ва ҷанговари рус Игор Шведро даъват карданд. Мо барои шумо ин пресс-конференсияро бо забони тоҷикӣ пешкаш мекунем. Аз ҳамин хотир баҳри пешравии шабакаи Taj MMA лайка зер кунед. Мо боша видеоролика сар мекунем. Сараввал Асаб Тамаев аз Ризван пурсон шуд ки хайп чӣ гуна рух дод. Дар ҷавоб Ризван Ашурмамадов гуфт ки ман дар TikTok барои бачаҳои машқмекардагӣ рақамҳои телефонамро гузошта будам. Замоне ки ин хайп сар шуд, саҳари дигар ба рақамҳои WhatsApp-и ман занг мезаданд. Асос ҳама ҷавоно буданд. Пас аз наздикии бегоҳ тамошои видео яъне просмотри видео бар 13 миллион ё 14 миллион расида буд. Пас аз ин блогерон ва дигар одамони машҳур ба ман занг заданд ва пурсон шуданд ки мо ба толори варзишӣ биёем. Пас аз ин одамҳо видео карданро оғоз карданд. Ман фикр кардам ки ин кори на он қадар муҳим аст, яъне усули гузариши по. Аммо дидам ки ҳама дар ин бора ҳарф мезананду видео мекунанд ва ҳамин тавр ин хайп дар ҳама ҷо паҳн шуд. Пас аз ин Альфредо аз Саймумин пурсон шуд ки пас аз ин хайп ҳаёти ту дигар хел шуд ва туро дар қади кӯча аллакай мешиносанд. Мураббии ӯ Ризван дар ҷавоби ин савол гуфт ки имрӯз дар даруни метро намедонам чанд нафар одам ҷамъ шуд ва ҳамаи онҳо фақат як гап мегуфтанд: метро Люблино работаем. ҳамчунин боз Асаб Тамаев гуфт ки дар назари ман ин хайп чунин тофт ки аз усули стандартӣ инҳо камтар дигар хел мекунанд ва бисёре аз нафарон дар комментария нависанд ки бачаҳо барои банан рафта истоданд. Ризван дар гуфтаҳои Асаб гуфт ки қариб ҳар ҳафта пас аз спаррингу гӯштингирӣ дар толори мо барои бачаҳо 2 қуттӣ банан тақсим мекунем. Аз ҳамин хотир бисёриҳо дар комментария чунин нависонданд. ҳамчунин Альфредо аз рақиби Саймумин яъне Игор Швед пурсон шуд ки ту ин трендро баҳгузорӣ кардӣ? Дар ҷавоб Игор Швед гуфт ки бале, баҳгузорӣ кардам. Вақте ки ба ман сурати ӯро равон карданд, дар аввал ман фикр кардам ки ӯ ягон карлик аст аз ташкилоти Эркаев Battle, аммо пас аз он аниқтар нигоҳ кардам ва дидам ки ана ҳамин кӯдактарсонак мебошад. ӯ Саймуминро дӯстон кӯдактарсонак номгузорӣ кард ва гуфт ки ҳарчи зудтар биёед ин муҳорибаро баргузор кунем. Пас аз ин муҳорибаи сухан оғоз шуд ва Саймумин даҳонатро пуш мегуфт. Пас аз ин муҳорибаи сухан дар толор авҷ мегирид. Швед мегуфт ки ҳарчи зудтар ин муҳориба баргузор шавад ва ин одами майдаҳакро ман даҳонашро хомӯш кунам. ҳамчунин дӯстон хотиррасон мекунам ки қоидаи ин муҳориба чунин буд ки 3 тейкдаун ва дар ҳолати замин на зиёд аз 15 сония қарор доштанд. Швед боз гуфт ки дирӯз бо ман ҳамсӯҳбат шуданд ва ман дар пеши худ ягон шарт нагузоштам. ҳамашро қабул кардам, чунки ман акси ӯро дидам ва ӯ дар ҳақиқат кӯдак аст. Саймумин дар ҳамон ҳолат гуфт ки ту ба ман тамоман шавқовар нестӣ, танҳо ба ман пешниҳод карданд ва ин дар ҳақиқат хайп аст ва ин пулҳо ба ман дар коранд. Ту як бор барои худат нигоҳ кун. Ман ба ҳамдастагони худам оиди ин муҳориба ҳарф задам ва онҳо барои ман хандиданд ва гуфтанд ки ӯ кист ки ту бо он набард мекунӣ? ӯ дар асл чӣ кора аст? Пас аз ин мисли ҳарвақта роҳбари Hype Fighting Асаб Тамаев аз нафарони дар толор буда савол пурсон шуд ва як нафар савол дод ки қоидаи ин муҳорибаро ба мо мегуфтед чӣ гуна мегузарад, яъне бо кадом қоида, чанд раунд ва дар кадом ҳолат, ҳолати росто ё ин ки ҳолати партерӣ? ин муҳориба дар ҳолати росто будааст, ҷавоб дод Альфредо, ва имконияти 3 то тейкдаун кардан ва дар ҳолати заминӣ яъне партери 15 сонияга ин муҳориба баргузор мешавад. Асаб Тамаев аз Швед пурсон шуд ки ту чанд муддат пеш бо Мурад муҳориба доштӣ? Ба фикри ту кадоме аз инҳо боқувват аст, Мурад ё ин ки Саймумин? Ҷавоби Игор Швед: агар аз рӯи вазн нигоҳ кунем, бо Саймумин осон мешавад, назар ба Мурад. Вазни ӯ кам аст ва ӯро хомӯш кардан осон аст. Боз дар ин ҷо дар охири суханҳояш Игор Саймуминро кӯдактарсонак гуфт ва Саймумин дар ҷавоб гуфт ки фардо мебинед. Пас аз ин ҳолат саволи навбатӣ ба Саймумин аз тарафи Альфредо дода шуд ва Альфредо пурсон шуд ки Саймумин ту муҳорибаи ӯро бо Мурад тамошо кардӣ? Ҷавоби Саймумин ба ин савол чунин буд: ман фикр кардам ки дар даруни яктагон 2 кӯдак аз паси ҳамдигар давида истодаанд, мисле ки дар кӯдакӣ бо додари худат бозӣ мекунӣ. Инҳо ана ҳамин гуна бозӣ карда истода буданд ва ин тамоман муҳориба набуд. 2 масхарабоз он ҷо баромада буданд ва як намоишро пешкаши тамошобинон карданд. Вазни Саймумин дар ин муҳориба 61 килограмм мебошад, вазни Игор Швед бошад 67 килограмм. Саймумин боз гуфт ки агар ин муҳориба аз рӯи қоидаи ММА мешуд, ин тамоман барои ман осон мешуд. Игор Швед хомӯш наистоду боз гуфт ки бо ин афти худат тиҷорати худатро бикушод ва бозича бифурӯш, чунки афти ту кӯдактарсонак мебошад. Ман медонам ӯ усули проходро олӣ иҷро мекунад, аммо фардо ӯ дар муддати 15 сония чӣ кор карда метавонад? Аз дасти ӯ чӣ кор меояд? Ягон кор. Пас аз ин аз мураббии Саймумин Ризван Ашурмамадов пурсон шуданд ки Саймумин Игор Шведро нафари машҳур меҳисобад ё ин ки не? Ҷавоби Ризван: айни ҳол пули зиёдатӣ ягон зарари худашро намерасонад ва барои мо айни ҳол муҳориба дар кор аст.
айни ҳол Саймумин мухлиси бисёр дорад, чунки ман муҳорибаи ӯро дар YouTube канали худам партофтам ва ин муҳорибаро аллакай 300 000 нафар тамошо карданд. Ҷангҳои ӯро мухлисон ва одамон интизоранд. ба мо нафаре дар кор аст ки бар зидди мо ҷанг кунад, маҳорати ҷангии худашро нишон диҳад, на ин ки баромада масхарабозӣ кунад. дар охир Алфредо аз швед пурсон шуд ки ту аз аввали пресс-конференсия ба тарафи Саймумин ҳамла кардӣ. Ин ба чӣ алоқамандӣ дорад? ё ин ки ту ин муҳорибаро диққатҷалбкунанда карда истодаӣ? Швед гуфт ки Саймумин тамоман ба ман шавқовар нест ва ман ин ҷангро ягон намуд ҷалб накарда истодаам. ӯ як карлик аст ва пагоҳ дар дасти ӯ як бозиша медиҳем ва ба метро Люблино равон мекунем. Саймумин гуфт ки фардо мебинем ин карлик бо ту чӣ кор мекунад. барои ман 10 сония барои партери кифоя аст. Швед гуфт ки ту 15 килограмм вазн дорӣ ва ман туро аз гарданат мебардорам. пас аз ин ҷангварон вохӯрии рӯ ба рӯ, яъне фейс ту фейсро баргузор карданд ва дар ҳолати фейс ту фейс Саймумин бо усули проход Шведро аз по афтонд ва ҳамин тару маросими фейс ту фейс ба анҷом расид. хуб дӯстон, расо як ҳафта пас ин муҳорибаро интизор мешавем ва мо ба шумо натиҷаи ин муҳорибаро ба пуррагӣ бо забони тоҷикӣ пешкаши шумо мекунем. аз ҳамин хотир агар шумо ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, чунки ғайр аз ин мо боз дигар хабару муҳорибаи Pop MMA-ро пешкаши шумо мегардонем. барои пешравии шабакаи мо лайка фаромӯш накунед ва барои дастгирии Саймумин дар комментария метро Люблино ба пеш нависед. шахсан Саймумин ҳар як комментарияи шуморо мехонад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хайр. Даст пушако даст да не капатанда, душмани тоҷик удара қапатанда, ҳаракат ба пеш қати команда, ҷони мада хеш ҷонам амватанда, парчами тоҷики боло и сарда и фахре, ма бародарам дасти